ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар наври имрӯза мошинои ҳархела арзона мондагем, ҳамашон бо дархости шумо. Дар наври имрӯза ҳастаи Opel Astra H, Astra G ва хеҷбек. Ва бардоро дастгирӣ кинен, дар канал подписатсия кинед, дар видеонавр лайкҳоро бунен ва дар комментари ҳатман мошиное мехостед ки тона номашо бинависед, ҳамон намуди мошинаро дар наврҳои оянда мемонем. ва кадоме аз шумо агар мошин, хона, чеки дора барои фурӯхтан, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумот равон кунен. мо дар наврҳои оянда иншаалло ки пешкаши харидорӣ мекунем. ва бардоро аз ҳар як кадоми шумо хоҳиш менем ки видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. хоҳиш мекунем ҳар як кадоми шумо ки лайкҳоро бимонед ва касоне ки меҳмонанд дар канал ҳатман подписатсия кунед. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra H мебошад ки соли барош 2006 объеми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин. Коробка передашаш механикае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош 100% ягон камдиву расход надорад. касоне ки харидор бошанд биёянд ай пеш бинанд, проверка кунанд бо ягон усто. бо савдо мешава, ай пеш мошина проверка кунанд. алиш намешава, фақат сум дар кошига, ба ин сабаб мошина мефурӯшанд. мошин алиш намешава бардоро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 85000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонавр лайкҳоро бунен ва ҳатман дар комментария фикротонро бинависен. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra H мебошад ки соли бариш 2006, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. коробка передашаш механикае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, ҳама ҷош 100% кондитсионер кор мекунад. мошин хулоса вагонай бо муомилат дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 68000 сомонӣ гуфтааст ки боз харидори конкрет набошад. савдо мешавад дар назди мошин ва касоне ки харидор бошад, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат занг бизанен. ҳолати мошин хубай, занг бизанен, бихаренша бардоро. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки соли барош 2003, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ. коробка передашаш механикае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия ҳамаш 100%, ягон расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 74000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонавр лайкҳоро бунен ва дар комментари ҳатман фикротонро бинависен. дар комментари мошине мехостед ки тона номашо бинависед, ҳамон намуди мошинаро ҳам дар наврҳои оянда мемонем. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки соли барош 2001, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ. коробка передашаш механикае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин ягон камдиву расход надорад. мошин берасход, кондитсионер, ях. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 65000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро аз ҳар як кадоми шумо хоҳиш менем ки видеоро поделитсия кинед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. дастгирӣ кинед, лайкҳоро ҳатман бунед ва касоне ки меҳмонанд дар канал подписатсия кунанд. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи хеҷбек қарор дорад. соли барош 1998, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин.
коробка передашаш механикаи ва дар имрӯз тоби шуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камодиву расход надорад. қатъи усто касоне ки харидоранд, касе харидораи мошина қатъи усто биёй айпеш проверкаш кунад. Мошин ягон дард, ягон расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, тамом. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 60,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар бар рӯи экрани мову шумо. мухлисои Хеҷбек дар комментария Хеҷбек бинависед. Як навор фақат хеҷбекҳои арзони састайни хубша ба навор мегирем, мемонем бардоро ва дар комментария бинависед ки кадом мошинбозорҳои кадом шаҳрра бирем сиёмка кунем, кадом намуди мошинҳоро сиёмка кунем, ба канал бомонем ва бардоро ҳатман дар комментария фикротонро бинависен.